Ассалому алейкум, бародаро, хуш омадед дар канали Бигустат ва чӣ бугум, подписка раёто наброрем ва ссилкаи тағамна раёто наброрем. Немеқадар гап. Ва бародаро, рӯзои охир активна як новост рафтеста бораи коронавирус ва бисёр ҷода навистестам, пан кардестам ки Тоҷикистондам типа омадай, як нафар мирдай ва ма чӣ гуфтанем шумо да бародаро, и гапо ҳамашон дурӯға. Ягон информатсияда бовар накунед. Минздрав хушрӯ ҳамара нигоҳ кардестай. Ҳар як касе ки ай хориҷа омадестай ҳамара проверка кардестанд. Ягон майда вообще ки пешавад накунед, ягон чи натарсед. Аввал худо ва дуюмаш у вирус мумкин то Тоҷикистона умуман наёяд. Барои ки ҳамара сахти бад хапидагиам ва касе ки мега Тоҷикистон омадай бовариш накунед. Ман ҳаминқадар гапа гуфтаам будам, барои ки бисёри бад дар Инстаграм дестам, мардум дар историёшон дестан гинат кардестан, и ҳамаш халқа просто ба тарс овардестан. Наёмадай. Бародаро, чӣ информатсия ҳаст, ҳамаш дурӯғай. У вирус якум аввал худова ба Тоҷикистон намеояд. Шумо главни гигиенара нигоҳ кунед, дастотуна хушрӯак бушӯед пеши хӯрдан, худтона нигоҳ кунед. Все, иншалло вирус то Тоҷикистон намеояд. Ҳамин қадар гап гуфтаем будам бародаро, хай дар паноҳи Аллоҳ ссилкаи тағара ёд наброрен ва ягон чи натарсен.